ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар 63 микрорайон қарор дорем, лаби дарё, назди бозори Саховат. Аз ин тараф моси 46 микрорайон ва рост ро ба сӯи моси Султони Кабир, инҷо лаби дарё. Аз ин тараф рост бозори Саховат ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи автоцентр ва бозори Корвон. Хонаи фурӯши имрӯз замон дар Манаҳамид маҷмӯи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 9 ошёна иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 9 ошёнаш ҷойгир мебошад. Лифт ҳаст, чипқатия кор мекунад. дӯстони азиз, дар ин ҷо ман ҳамин гуна боғчаи кӯдакона ва ин бошад мактаб. Марҳамат, ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ сехонагаи пурра мебошад ба 4 хонага табдил додагиянд бо масоҳати умумии 74 метри квадратӣ дар 9 ошёнаи бинои советӣ. Худи бино аз 9 ошёна иборат аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо даромадгоҳ, роҳрав, ҳамом, кладовка, ҷои термекс, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм, чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. Дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхонаи балкон гузарондагиянд. дӯстони азиз, аз ҳамин сабаб сехонага 4 хонага кардагиянд. ин бошад ошхона. ва ин ҷо ҷои мусора пурова. дӯстони азиз, ҳамчун кладовка. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. яхдон, мошинаи ҷумашӯӣ, қолино, пардаҳо ҳамаашон меистанд. дӯстони азиз, хонае мехарен, медурену зиндагӣ мекунен. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад. дӯстони азиз, тирезаи хона тарафи дарёро нигоҳ мекунад. тамошобини гиромӣ, бениҳоят инфраструктураи хуб дорад. зерсохташ беҳтарин аст. якчандта мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, бозори Саховат, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона қарор ҳастанд. ин бошад ҳуҷраи хоб, чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона чӣ хеле гуфтем, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад ва хона дар системаи гармдиҳӣ пайваст аст. отопление ҳаст, батареё часпондагӣ. ва дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона. нархи хона бошад 650 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зангзара пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.